рудаи 12 ангушта қисми ибтидоии рудаи борик буда, пас аз пилорус ҷойгир аст. номи хоси ин узв ба он вобаста аст ки дарозиаш тақрибан 12 диаметри ангуштро дар бар мегирад. рудаи 12 ангушта аз нигоҳи сохт ба 4 қисм ҷудо мешавад: қисми болоӣ, қисми поёншаванда, қисми уфуқӣ ва қисми болоравӣ. қисми болоӣ яке аз қисмати ибтидоии рудаи 12 ангушта аст ки дарозии миёнаи он ба қисми поён пайваст шуда 5-6 сантиметрро дар бар мегирад. он аз чап ба рост аз тарафи пеши шикам ба қисмати пушт ҷойгир шуда ба таври камонӣ хам шудааст ки хамии болои рудаи 12 ангуштаро ташкил медиҳад. қисми фаромадгоҳи он дар тарафи рости сутунмуҳраи камар ҷойгир буда дарозии 7-12 сантиметрро ташкил медиҳад. қисмати уфуқи поёни рудаи 12 ангушта 6-8 сантиметр дарозӣ дошта аз қисмати рост ба чап ҳаракат мекунад ва сутунмуҳраро дар самти кундаланг убур намуда баъд ба тарафи боло каҷ мешавад. он чун қисми болоӣ идома меёбад ки дарозиаш ба 4-5 сантиметр мерасад. фиксатсия яъне таснифи рудаи 12 ангушта аз ҷониби нахҳои бофтаи пайвасткунанда ки аз девори он ба узвҳои фазои ретроперитонеалӣ мегузарад амалӣ карда мешавад. дар рудаи 12 ангушта пардаи перитоне ки рударо аз қисмати пеш мепӯшонад дар решаи мезентрияи рудаи кундаланг нақши муҳим дорад. қисми ибтидоии ин узв ҳангоми ҳалшавии ғизо васеъ шуда ахлоти ҷабидашударо ба рудаҳои ихроҷкунанда равона мекунад. пардаи лоопардаи ампуламонанд мисли пилорус қабати тӯлонӣ дошта дар қисми боқимондаи руда ба таври даврашакл ҷойгир аст. ин аз он сабаб аст ки пардаи лоопардаи ампуламонанд мисли пилорус қабати тӯлонӣ дошта дар қисми боқимондаи руда ба таври даврашакл ҷойгир мебошад. ин аз он сабаб аст ки ампула аз рудаи пешини ибтидоӣ ва қисми боқимондаи рудаи 12 ангушта аз мобайн инкишоф меёбад. дар девораи миёнаи қисми фаромадгоҳи он як қабати тӯлонӣ мавҷуд аст ки ба ғилдирак монанд буда бо папиллаи калон ба охир мерасад. бо он роҳи умумии сафро ва канали ғадуди зери меъда тавассути сфинктер кушода мешавад. Спlanхнология илм оиди узвҳои дохила ки дар узвҳои дохила яъне ки системаи ҳозима мо рӯз дар дарси имрӯза суҳбат менамоем ки системаи ҳозима аз 6 қисм иборат аст. аз ковокии даҳон, ҳалқ, сурх руда, меъда ва рудаи борик. читавре ки шумо назар кардастед дар ин ҷо фарқи рудаи борик ва рудаи ғавсро мушоҳида карда мешавад. яъне ки рудаи борик аз 3 қисм иборат аст. рудаи 12 ангушта ки шаклаш налмонанд аст, рудаи 12 ангушта, рудаи холӣ ва рудаи тиҳигоҳ, яъне ки аз 3 қисм иборат аст рудаи борик. қисмати аввали рудаи борик ин рудаи 12 ангушта ба ҳисоб меравад. рудаи ғавс бошад дар навбати худ ба 6 қисм тақсим мешавад. яъне ки якум куруда бо изофаи кирмшакл, читавре ки дар мо бисёртар маълум аст, аппендикс. сипас қисмати рудаи ғавс, қисмати дуюм ин рудаи болочарха, кундалангчарха, поёнчарха, сигма шакл ва рудаи рост. ин дар бораи узвҳои системаи ҳозима ки аз 6 қисм иборат аст бо шумо маълумот додем, яъне ки аз ковокии даҳон, ҳалқ, сурхруда, меъда, рудаи борик ва рудаи ғавс. рудаи 12 ангушта вазифаҳои аз ҳуҷайраҳои бадан ихроҷ кардани пайвастагиҳои химиявӣ ва моториро иҷро мекунад. инчунин рудаи 12 ангушта қисми рудаи борик буда пас аз меъда ҷойгир шудааст ва вазифаи асосии он танзими шарбати сафро ва ғадуди зери меъда барои пешбурди ҳазми хӯрок дар рудаҳо мебошад. фишори девори мушакҳо вазифаи мотории рудаҳоро таъмин мекунад. шарбати рудаи 12 ангушта тавассути ҳуҷайраҳои гоблет ва ғадудҳои он истеҳсол мешавад. шарбати ғадуди зери меъда ва сафро ба рудаи 12 ангушта дохил шуда ҳазми минбаъдаи маводи ғизоиро ки дар меъда оғоз шудааст таъмин мекунанд. рудаи 12 ангушта яке аз қисматҳои дар ҳазми хӯрок, протсесси ҳазми хӯрок
яъне ки узви асосиам гем хато намекунем ба ҳисоб меравад ки вазифаи рудаи 12 ангушта, яъне ки хӯроке ки аз меъда қабул мешавад, яъне ки хӯроке ки мо истеъмол кардем дар меъдаи мо чӣ протсесс мегзарад, яъне ки протсесси таҷзия мекунад сафедаҳои моро ва муҳити туршай, яъне ки шира ҳосил мекунад, шираи меъда ки таркибаш кислотаи хлорид дорад, ки то хӯроке ки мо истеъмол мекунем, яъне ки хӯрокро туруш намуда ва сипас ба қисмати пилорикӣ, аз қисмати пилорикӣ баромадгоҳи меъда ба рудаи 12 ангушта равона мешавад ва бисёртар ҳазми хӯрок, яъне ки хӯроке ки мо истеъмол кардем бисёртар дар рудаи 12 ангушта мегзарад, яъне ки бисёртар ҳазм. Хӯрок мо пеш аз ҳама мо гап занем ки хӯрок таркибаш аз моддаҳои органикӣ ва ғайриорганикӣ иборат аст, яъне ки ба моддаҳои органикӣ сафеда, чарб ва карбогидратҳо дохил мешаванд, а ба моддаҳои ғайриорганикӣ бошад и об ва намакҳои минералӣ дохил мешаванд, яъне ки қисмати хӯрок, қисмати органикиш аз сафеда, чарб ва карбогидратҳои бисёртар аст, ки таҷзияи сафедаҳо бисёртар дар меъда дида мешавад ва дар рудаи 12 ангушта и бисёртар ҳазми хӯрок, мо чихе қайд кардем ки бисёртар ҳазми хӯрок мегузарад, ки таҷзияи ҳалшавии карбогидратҳои хӯроки мо ва чарбҳои хӯроки мо бисёртар дар рудаи 12 ангушта дида мешавад. манбаъҳои бо хун таъмин кардани рудаи 12 ангушта аз шохаҳои ду артерияи бо ҳам ҷуфтнашудаи холигоҳи шикам, танаи целиак ва артерияи болоии мезентериалӣ оғоз меёбад. дар аввал хун ба қисми болоӣ ва дуюм ба нимаи поёни рудаи 12 ангушта ҷорӣ мешавад. вобаста ба хусусияти васкуляризатсия, рагҳои рудаи 12 ангушта ба ду шуъба ҷудо мешавад, ки аз ҳамдигар ба таври куллӣ ба мисли лампа ва қисмҳои боқимондаи руда фарқ мекунанд. дар қисмати аввал таъминоти хун тарзе ташаккул ёфтааст, ки дар меъда рагҳо аз ду тарафи муқобил ба он дохил мешаванд. дар қисмати дуюм низ чунин сохтор мавҷуд аст, ки онҳо дар қисматҳои рудаи дохилиёбӣ ҷойгиранд ва рагҳо аз як канор аз ҷониби мезентерия, яъне пайвастагии боло ва поёнии руда дохил мешаванд. қариб тамоми рудаи 12 ангушта ба истиснои қисмҳои ибтидоӣ ва охири он хунро аз ду рагҳои артериявӣ, яъне артерияи қисми пеш ва қисмати паси он қабул мекунанд. камонҳои артерияе ки дар қисмати пеш ва паси рудаи 12 ангушта ҷойгир аст, аз 4 шохаи рагҳо иборат мебошанд, ки бо ҳам анастомоз, яъне узвҳои дар ковоки шикам ҷойгир шуда, системаҳои танаи целиак ва артерияи болоии мезентериалиро мепайванданд. он 4 артерияе ки як қисми камони аортаро ташкил медиҳанд, дар раванди ҷойгиршавӣ дар қабатҳои рудаи 12 ангушта ба ду шохаи болоӣ, яъне артерияҳои пеш ва паси болоӣ зери меъдаи дуоденалӣ ҷудо мешаванд. вақте ки аз сурохи диафрагма артерия мегузарад ва номи артерияи шикамро мегирад ва ба узвҳои ки мо гуфтем меъда, рӯдаи 12 ангушта, рӯдаи холӣ, ино ҳама узвҳои тоқан ва ба артерияи шикам ба 3 қисм тақсим мешавад. қисми батни, масоқиравии болоӣ ва масоқиравии поёнӣ ва рӯдаи 12 ангушта ва меъда аз қисми батни шохаҳои аортаи шикам бо хун таъмин мешавад. системаи асаби руда як қисмати системаи вегетативии асаб буда, мушакҳои ҳамвори узвҳои даруниро, ки вазифаи фишурдан ё кашишхӯриро ба уҳда доранд, танзим мекунад. плексусҳои асаб, ки системаи асаби рударо ташкил медиҳанд, дар пардаҳои узвҳои ковокии меъдаву руда, рудаҳои хурд ва ғафз, рахҳои ихроҷкунандаи сафро ва ғадуди зери меъда, сфинктери оддӣ, системаи пешоб, яъне коса ва косачаҳои гурдаҳо, пешобдон, масона ва ғайра ҷойгиранд. дар фаъолияти мотории ритмикии ин узвҳо чунин элементҳои системаи асаби руда монанди нейронҳои мотор ва ҳуҷайраҳои кардиостимулятор нақши муҳим мебозанд. инчунин ҷузъҳои асосии системаи асаби рудаҳо
шабакаҳои гиреҳҳои асаб мебошанд, ки ба ҳам зич пайвастанд ва дар қабати муайяни пӯсти узвҳои ковокӣ ҷойгиранд, ки онро плексусҳо меноманд. ҳамчунин пайваста дар фаъолияти мотории рӯдаҳои хурд ва ғафс, плексуси ауэрбах, ки як гиреҳи асаб дар байни қабатҳои тӯлонӣ ва даврашакли бофтаи мушакҳои ҳамвори узвҳои ковокии рӯдаву меъда ҷойгир аст, дар якҷоягӣ бо гиреҳи Мейснер равандҳои пешравии хима, яъне шарбатро дар роҳи ҳозима танзим мекунад. ба ҷузъҳои асосии системаи асаби рӯда, ғайр аз плексусҳои ауэрбах ва Мейснер, плексуси зеризаминии Воробьёв, яъне плексуси зерилуобӣ, ки дар зери луопардаи девори рӯда ҷойгир аст, дар байни пардаҳои сероз ва мушак мавҷуд буда, вазифаи назоратиро иҷро мекунад. чихе ки ба мо маълум аст, системаи вегетативии асаб ба ду қисм, ба ду гурӯҳ тақсим мешавад. қисми сомотикӣ ва вегетативӣ. қисми сомотикӣ ба мо итоҳат мекунад, яъне ба мо гӯш мекунад, ва қисми вегетативиш бошад, ба ду қисм тақсим мешавад: симпатикӣ ва парасимпатикӣ. қисми симпатикӣ системаи вегетативии асаб кашишхӯрӣ, меъда, рӯдаи 12 меъдаҳоро метезонад, пурқувват мекунад, ва қисми парасимпатикиш бошад, суст мекунад. яъне ки симпатикӣ ва парасимпатикӣ инҳо муқобили якдигар кор мекунад. ферментҳо молекулаҳои сафеда мебошанд, ки равандҳои каталитикиро, яъне равандҳои химиявиро дар организм метезонанд ва дар рушди биотехнология нақши муҳим иҷро мекунанд. онҳоро дар асоси манбаъҳои наботот ва ҳайвонот, инчунин бо ёрии микроорганизмҳо аз худ кардан мумкин аст. ферментҳо дар тадқиқоти фундаменталӣ ва амалии тиббӣ, аз ҷумла пайдарпай гардонидани декодкунии пурра, яъне ҳалкунандаи масъалаҳои мушкил то ошкор намудани сафедаҳои ҳаётан муҳим дар бадани инсон, фаъолона истифода мешаванд. ғадудҳои рӯдаи 12 ангушта яке аз ферментҳои мураккаби қубурии ин рӯда мебошанд, ки ҷузъҳои шарбати рӯдаҳоро тавлид мекунанд ва инчунин ғадудҳои Бруннер номида мешаванд. пеш аз ҳама мо гап занем, ки яъне ки чарбе ки дар хӯроки мо дида мешавад дар рӯдаи 12 ангушта баъд аз меъда меояд, кадом яъне ки фермент таъсир мекунад, ки то таҷзия шавад. пеш аз ҳама мо барои шумо маълумот метиҳем, ки ҷигар ин ғадуди калонтарини системаи ҳозима ба ҳисоб меравад, ки танҳо як вазифаи ҷигар дар системаи ҳозима ин ҳосил намудани талха мебошад. фақат талхае ки дар ҷигар ҳосил мешавад, таркибаш яъне ки об дорад. ҷигар талха ҳосил мекунад, аммо таркибаш об дорад. бояд сипас тавассути маҷрои умумии талхарави ҷигар ба талхадон омада, дар талхадон ҷигаре ки аз талхае ки аз ҷигар ҳосил шудааст ҷамъ шуда, дар талхадон, яъне ки талхадон вазифааш талхае ки дар ҷигар ҳосил мешавад, таркибаш об дорад, оби ҳава кашида ва дар об аз талха обро кашида гирифта ва талхаро дар худ ғун мекунад. ва тавассути маҷрои умумии талхарав, ки дар рӯдаи 12 ангушта мо ду пистонакро фарқ мекунем, яъне ки пистонаки калон ва пистонаки хурд. яъне ки дар тавассути маҷрои умумии талхарав, дар пистонаки калони рӯдаи 12 ангушта талхаи худро рехта ва сипас дар рӯдаи 12 ангушта яъне ки ҳазми таҷзияи чарбҳо дида мешавад. яъне ки талхае ки ҷигар ҳосил кард, дар талхадон рафта, дар он ҷо аз обро кашида гирифта талхадон ба худ ва сипас аз талхадон ба тавассути маҷрои умумии талхарав дар пистонаки калони рӯдаи 12 ангушта талхаи худро мерезад, то ки хӯроке ки таркибаш аз чарб иборат аст, чарби хӯрокро, яъне ки маҳсулоти органикии хӯрок, яъне ки чарбро таҷзия менамояд. ғадудҳои дуоденали рӯдаи 12 ангушта дар қабати зери луобии рӯдаи борик ҷойгиранд. дар сеяки болоии рӯдаи 12 ангушта ғадудҳои дуоденом дар як хати пайваста ҳаракат мекунанд ва ин ғадудҳо
ҳосилкунандаи моеъи ғафси ранга мебошанд, ки қисми асосии он мутсин, яъне гликопротеинҳое, ки полисахаридҳои кислотаро дар тамоми пардаи лӯопарда дохил мекунанд, мебошанд ва ба кислотаи шарбати меъда шабоҳат доранд. мақсади асосии функсионалии секретсияи ғадудҳои дуоденум аз безараргардонии кислотаи шарбати меъда, ки ба рӯдаи 12 ангушта дохил мешавад ва ба муҳофизат кардани лӯопардаи рӯдаи борик, ҳамчун интиқолдиҳандаи ферментҳои ҳозима, ки дар қабати париеталии луоб кор мекунанд, иборат аст. қисмати дуюми дигари дар бораи ҳазм раст чарбҳоро таҷзия намуд талхадон ва сипас барои мо яъне ки ҳазми таҷзияи карбогидратҳо ғадуди зери меъда розӣ мешавад, ки ғадуди зери меъда аз ду қисм иборат аст. қисми экс-ректорӣ ва ин-экторӣ дорад. қисмати экс-ректориш шираи ғадуди зери меъда ҳосил мекунад, ки барои таҷзияи хӯроки қисмати карбогидратҳои хӯрок барои мо лозим аст. яъне ки ғадуди зери меъда аз сарак, танна ва дум иборат аст. қисмати экс-ректории ғадуди зери меъда шира ҳосил менамояд, ки то тавассути пистонаки калон ба рӯдаи 12 ангушта яъне ки равона карда мешавад, ки то ки карбогидратҳои хӯроки моро таҷзия намояд. се намуди возеҳ муайяншавандаи гуногуни гистологии лӯопардаи муқаррарии рӯдаи 12 ангушта низ мавҷуд аст. пардаи лӯопарда дар риштаи пайванди гастродуоденум яъне илтиҳоби рӯдаи меъда нақши тақсимоти ангушмонандро низ доро мебошад. пардаи лӯопардаи рӯдаи 12 ангуштаи гузаранда, ки яке аз се намуди лӯопардаи муқаррарӣ мебошад, эпителияи меъда ё метаплазияи эпителиалии рӯи меъда номида мешавад. яъне ки рӯдаи 12 ангушта қисмати аввали рӯдаи борик аз се қабат ё ин ки аз се парда иборат аст. қабати берунаш, яъне ки қабате ки аз берун ҷойгир шудааст, ин қабати серозӣ ба ҳисоб меравад ва қабати мобайнӣ, ин қабати пардаи мобайнӣ, яъне пардаи мушакӣ ба ҳисоб меравад, ки аз мушакҳои шаклашон ҳалқашакли дарозрӯя иборат аст. ва қабати дарунӣ бошад, ин қабати лобӣ ба ҳисоб меравад, ки бисёртар процесси хӯрок таҷзия шаваш аз қисмати дарунӣ, яъне ки аз пардаи лобӣ бисёр вобастагӣ дорад, ки дар пардаи лобӣ ғадудҳо дида мешавад, яъне ки ферментҳо ва дигар маҳсулотое, ки барои таҷзияи хӯрок лозим мешавад. дуоденит илтиҳоби лӯопардаи рӯдаи 12 ангушта аст, ки аксар вақт бо тағйирёбии сохторҳои парда ва тағйирёбии атрофи ғадудҳо пайравӣ мекунад. дуоденити шадид аз сабаби ноором шудан ва осеб дидани лӯопардаи бо ғизо пурбуда ба амал меояд. он метавонад таоми бирён, тунд, шур, хӯроки кӯҳна, инчунин машрубот бошад. дуоденити музмин бо раванди тӯлонии илтиҳоби тавсиф мешавад, ки давраҳои шадид ва ремиссия, яъне заиф шуданро дар бар мегирад. беморӣ одатан дар заминаи дигар патологияҳои системаи ҳозима, яъне дар ҳолати сироят бо бактерияи ҳеликобактери пилори, гепатит, захми меъда, гастритҳои музмин ва панкреатит низ инкишоф меёбад. аломатҳои беморӣ дард дар меъда ва зери қабурғаи рост, вазнини бадан пас аз хӯрок хӯрдан, нороҳатии талхадон, эҳсоси дард ва дамиш дар шикам, дилбеҳузурӣ, баъзан қайкунӣ мебошад. дуоденити музмини сироятӣ ҳангоми илтиҳоби музмин дар рӯдаи 12 ангушта метавонад аз сабаби бактерияҳо, вирусҳо ва паразитҳо ба амал ояд. сабаби маъмултарини илтиҳоби рӯда ҳеликобактери пилори мебошад. ин бактерия спиралшакл буда ба лӯопардаи меъда ва рӯдаи 12 ангушта таъсири ҷиддӣ мерасонад. тибқи маълумоти олимони соҳаи тиб, 70% интиқолдиҳандаи ин бактерия калонсолон мебошанд. табобати ин гуна беморон бо антибиотикҳо барои ором кардани дард, захми меъда ва рӯдаи 12 ангушта, гастрит ва пас аз ҷарроҳии саратони меъда гузаронида мешаванд.
дар организми одам агар вазифаи як узвро як узви дигар агар иҷро карда тавонад, яъне ки ҳангоми бемор шуданаш мо гирифтани агар узв гирифта шавад, вазифаи узвро як узви дигар иҷро карда метавонад. иштаро хай кардем, ҳангоми агар меъдаи мо ба бемор гирифтор шавад, яъне ки ҳангоми ки меъдаи мо гирифта шавад ё ки гастроэктомия шавад, меъдаи мо гирифта шавад, вазифаи меъдаро дар системаи ҳозима рудаи 12 ангушта иҷро мекунад, ки вазифаи рудаи 12 ангушта вазифаи меъдаро ба дӯш мегирад. ҳангоми бурида гирифтан, яъне ки гастроэктомия кардан, бурида гирифтани меъдаи мо сурхурударо бо рудаи 12 ангушта, яъне ки пайваст месонем, яъне ки анастамоз мекунем ва вазифаи меъдаро дар системаи ҳозима яъне ки рудаи 12 ангушта ба ӯҳда мегирад, барои он ки вазифаи меъдаро рудаи 12 ангушта иҷро карда метавонад. диспепсияи функсионалӣ ки як қатор аломатҳои марбут ба меъдаро дар бар мегирад, ба монанди сӯзиши меъда, ҳисси серӣ пас аз хӯрок, ҳис кардани дарди меъда, гази аз ҳад зиёд, зардаҷӯш, сер шудани бармаҳал, дилбеҳузурӣ ва ғайра, ки онҳо аз вайроншавии системаи ҳозима хабар медиҳанд. сабабҳои дақиқи ин ҳолат муайян карда нашудаанд, аммо аксари табибон онҳоро марбут ба нодуруст истеъмол намудани хӯрокҳо мебинанд. шахсони гирифтори ин гуна бемориҳо метавонанд парҳезро дар мадди аввал риоя кунанд ва худро аз машруботи спиртӣ, тамокукашӣ ва ҳар гуна стрессҳо ҳифз намоянд. инчунин дорӯҳои зидди бемории рудаи 12 ангуштаро, ки ферментҳои махсусро дар ҳуҷайраҳои меъда мустаҳкам мекунанд ва ба ин васила таъсири кислотаи гидрохлоридро ба пардаи луопардаи меъда ва рудаи 12 ангушта коҳиш медиҳанд, истифода намоянд. инчунин барои нигоҳ доштани фаъолияти мӯътадили рудаи 12 ангушта, истеъмоли ҳар гуна хӯрокҳои зиёновар ва истифодаи зиёди дорувориҳо манъ аст.